бахши шоу ньюз, навгони аз олами шоу бизнес. салом бинандагони гиромӣ, пеш аз оне ки бахши шоу ньюзро оғоз кунам, гуфтаниям ба канали мо ки навсадо ном дорад, обуна шаведу шеъру қиссаҳои ҷолиб ва хабарҳои навро аз олами шоу бизнес тамошо ва гӯш кунед. пас шурӯъ мекунем. дамирбек олимов, сарояндаи овозадори вилояти Суғд, клипи нави худро бо номи «Омадӣ» пешниҳоди мухлисонаш намуд. матни сурудро таронанависи машҳур Орзу Исо навиштааст. оҳангаш бошад ба Даврони Раҳматзод тааллуқ дорад. клиптарона хеле ҷолиб аст ва ман низ писанд омад. муҳтавояшро намегӯям. аз канали тамошо метавонед ин клипро тамошо кунед. манижаи сангин ки дар озмуни байналмилалии мусиқии Евровидения Русияро намояндагӣ мекунад, бо таронаи Russian Woman ба даври ниҳоӣ роҳ ёфт. дар даври ниҳоӣ ки рӯзи 22 май баргузор мешавад, 20 овозхон барои ҷоиза мубориза мебаранд. шоми 20 май дар толори Кохи Суруш консерти нахустини Шоумен, ровии шинохта ва сарояндаи боистеъдоди тоҷик Мубориз Усмонов зери унвони «Сипос» баргузор гашт. ровии консерт журналисти шинохта Орзу Исоев бо маҳорати хосса консертро оғоз намуд. меҳмонони консерт Мадина Ақназарова, Барон ва Абдурозиқ бо сурудҳои наву ҷаззоби худ таъби тамошобинонро хуш карданд. дар ин маҳфили зебоии ҳунарӣ ҳамчунин Чоршанбе Аловатов, Бахтовари Ҷамшед, шоираи Раҳимҷон, оҳангсоз Фарҳод Зикиров, Самад Ғанӣ, роҳбари ансамбли Гулшан Бахтиёр Иброҳимов, Файзигул Юсупова, Шуҷоат Ҷалолиддинов, Моҳира Тоҳирӣ ва дигар чеҳраҳои шинохтаи санъати тоҷик ширкат доштанд ва ба Мубориз Усмонов дар роҳи хеле душвор аммо пурифтихори санъат барори комёбиҳои навбанавро таманно намуданд. ӯ муваффақ аст, ӯ мубориз аст, ӯ дастболост, қолабшикан, ҷасоратманд. инак таронаҳояшро рӯнамоӣ мекунад. 23 май соатҳои 12 ва 15 дар қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Хуҷанд аввалин консерти Мубориз Усмонов бо номи «Сипос» баргузор мегардад. чунинашро ҳанӯз надида. тамошобинони гиромӣ, ин буд бахши шоу ньюз дар канали Навсадо. бо шумо будам ман Завқиддин Сулаймон. хайр.